ассалому алайкум дӯстон ва бародарони азиз. Ҳамаи шуморо ба канали Авто ТВ хушомадед мегӯям. Шероинар имрӯз 13 марти соли 2024 мо бари шумо видео кардагем бародарҷоно. ба гумон ки видеои имрӯзамон беҳад видеои соз мешава. Якчанд мошин гирифтагем, магазинам ҳастай. Касе ки молу маҳсулот, мошин, замин, квартира, хона дошта боша, дар нами номерои рӯи навор мондагии мо занг бизанен. Имо WhatsApp. Ба гумонам ки видеои имрӯзаи мо беҳад видеои соз мешава бародарҷоно. Касе ки меҳмонай илтимос бизанен, лайк, подписатсияра зангулара зер кунен ва ай навори имрӯзаи мо бохабар бишен бародарҷоно. салом алайкум дӯстони азиз. Агар ба шумо регистрация лозим бошад дар городи Подольск семоҳа регистрация мекунам акамон 7000 рубл. Каси аз номи канали Сауди ТВ гап мезанад бо арзон ҳам мекунад. Рақамошон +7 3 тана толку WhatsApp шуна бачаҳо муроҷиат кунен ёки +7 995 WhatsApp ёки телефони дастӣ. Марамат занг бизанен, арзон мекунад аз номи канали Сауди ТВ. Азиз акалар, силар агар регистрация керак bo'lsa, 3 oylik регистрация 7000 рубл. Raqamlarim +7 999 толку WhatsApp, +7 995 WhatsApp или telefonlari. 3 oylik registratsiya 7000 rubl. Город Подольскда. Марамат муроҷиат qilinglar. мегзарем ба якум эълони имрӯзамон. Эълони имрӯзамон Lexus RX Series ки солаш 2003. мошин қарор дора дар шаҳри Душанбе, нархша 56000 сомонӣ мега. мақсад бо савдо мешава бардоро. дар номерои охириш 1001 зангш бизанен. холи бензин плюс газ, кузовш минивен, аби моториш 3, пробегиш 129000 пробег дорад, коробкаш автоматика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин американка, мошин задагӣ нест, камудӣ надорад. ҳуҷҷат солона бучидагиай, афсус варианти алишам ҳастай. илтимос харидорои аниқ занг бизананд, бо савдо мешавам мегаи бародари мо. Lexus RX Series солаш 2003. ина маъқултон шида боша бародарои ма. дамин номерои 877 05 10 01 занг бизанен. бо иншоалло ки муомилаи хуб дора, муомила мекунад қаттон. мегзарем ба эълони дуюми имрӯзамон. эълони дуюми имрӯзаи мо Opel Astra F. Opel Astra F бисёр суроғ мекунанд. ака мега Opel мон. мошин қарор дорад дар Спитамен. нархша 12000 сомон мега. бензин плюс газ, кузовш хеҷибек. аби моторша бигирем агар 1.6. пробегиш 128506 пробег дора. дар нами номерои охири 1633 занг бизанем бардори ма. коробкаш механика, мотор 100%, рӯған намехӯра. коробка 100%, ходовой нав 100%. чашко пломба кафидагӣ нест, вариант нест, варид нест, бахшиш. техосмотр 1 сол утилизатсия шудагӣ. ина дарунаш, даруни мошин на айбарш. салоншам тоза будай бародаро. состояние мошини хулас хубай. ҳамин мошини тоза ки боша, мешини фақат мефурад ки ҳайш кунӣ мошина. ина касе да маъқул шида боша бародарҷонои ма, марҳамат зангш бизанен. дар ҳамин номерои охираш 1633 927 55 1633. мегзарем ба эълони сеюми имрӯзамон. эълони сеюмон магазини фурӯше мағозаи запчасти Opel ва Mercedes дар шаҳри Душанбе автоцентр. магазин 8/5 бардоро алиш намешава. нархаш ба маслиҳат, мақсад модароӣ кардан, нархша нагуфтанд. срочно сум дар кораи касе да ки мисол запчасти мошин усто боша, марҳамат ина зангш бизанед шероинар. номерои дастишам аст, WhatsApp-шам аст.
ҳама аҷиза дошта будааст. мегзарем ба чорум эълони имрӯзамон. хай хитон дидем бародарои ма магазин дар намхе састаин намхе ҳолатай варианти алиша мақсад мега ки ба маслиҳат алиш мекунем. мошина ба тимо Toyota Vitz ки солш 2010 мошинча қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 55,000 сомонӣ мега. дар ҳамин номерои охираш 7000 занг бизанен. холи бензинай, кузовиш хеҷибек, аби моториш 1.1 вообще камдаст. пробегаш 70,000 пробег дора. коробкаш автоматика. задагӣ надора, утилизатсия дорад. документ то октябр. мешини мегарди, харидори аниқ боша марҳамат занг бизан, сирошна сундаркора. ина бародаро маъқултон боша шеруинар марҳамат занг бизан, айн имено айноми канали мо шумо да ишодоки бо арзон мекунам. мошин кам гаштагӣ будааст, кам расход, мошини кам расход ҳамада мақулай. кам расход мошин нав сош 2010 кӯна нест. документ то моҳи октябра. ина марҳамат касе ки ҷараён дошта боша, касе намақул боша бародарҷонои ман зангш бизанем, бо ягон сим дига шумода арзон мекуна иншоалло. меҳмоно бародаро ами лайк пачса сар фаромӯш намекунем ше бачаҳо, ай шуморо эҳтиромона хоҳиш. ба панҷум навори имрӯзамон Kia Optima ки солш 2013 Kia Optima солш 2013 нархша 100,000 сомонӣ мега. ай видиш мошинча безеб нест, солшам вообще навай. 100,000 сомонӣ ба нархи худаш мега. холи бензинай, кузовш седан, моторш 2.4 бародарҷонои ма 120,656 пробег дора. коробкаш автоматика. мошин пашти салонай нав, коробкаш автоматика. срочно фурӯхта мешавад мегаи бародари мо. мақсад и якада сум дар кора мо рафтан, мо гапи бародар дар замин намондем. ина марҳамат таби дилтон боша зангш бизанен, бо иншоалло ки ягон сим дига арзон мекуна шумода. мегзарем ба эълони шашими имрӯзамон. Volkswagen Jetta солш 2012 мошин қарор дорад дар Бохтар дар Қурғонтепа, нархша 90,000 сомонӣ мега. холи бензина, кузовш седан. номерои 885 охираш 3595 да занг бизанен. бародарҷонои ма коробкаш автоматика, аби моториш д. автомобиль в идеальном состоянии, не требует никаких вложений, все работает отлично, мотор, коробка передачи, кузова, ходовая часть, салон чистый, машина очень чистая, документы на год, аккумулятор новая, в общем цель и поехал звонить конкретным покупателям. мега мошин дар состоянии идеалӣ қарор дорад, мақсад мошина состояниш хубай, ҳамаш кор мекуна. моториш, коробкаш, передачаш, кузовш, ходоваш ҳамаш мақсад навай, салонаш нави навай, документ солона дора. ҳадафи асосӣ мешини ҳай мекунӣ. занг бизанам мега касе ки харидори конкретне бародарҷоно, аддуши харидор бошен занг бизанем бародарои ма. салоншам тозак, пашти вагон мошин кам гаштагай, солаш 2012. таби дилтон боша бародарҷонои ма, ҳатман занг бизанен. арзон будааст мошин, бо иншоалло шумода бо арзонтар мекунам. ҳамин номерои охираш 3595. марҳамат шеруинар занг бизанем. мегзарем ба эълони ҳафтуми имрӯзамон. мошини имрӯзаи мо эълонаш Sangyong Musso солш 2000. мошин қарор дорад дар айни
ай видиш мошинчаи созаи сиёҳ конкретни мошина дар ноҳияи айнӣ нархша 42 000 сомонӣ мега. Мошин солярка қатияй. Кузовш внедорожник. Аби моторш Д, коробка передачаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Мотор 4-тагаи турбо 12 сол шидаст мега дар як даст гирифтагӣ. ҳуҷҷат то июн муомила дорад дар пеши капот. марҳамат, каседе маъқул боша шерои нар зангш бизанен. Мошин ба соляркаи газ бензин нест, холи солярка. маъқултон шида боша бардоро бе ягон иноваи зангш бизанен. ай шумо эҳтиромона хоҳиш, раҳмат ки видеои имрӯзаи моро бародарҷонои ман тамошо карден. аз ҳамаи шумо боз як бор дигар эҳтиромона хоҳиш мекунем шерои нар бизанен ҳамо лайк подписатсияра. иншоалло ки ҳамин канали ма ягон молу маҳсулот, ягон мошини хона замин ба худо дастрас мекунем бародар. То навари оянда.